1 Парвиз Иззатшоев, рақами 15 Фарух Каримов, рақами 7 капитани даста Ҷаҳонгир Алиев, рақами 72 Мунир Давлатбеков, рақами 30 Алинур Ниёзбеков ва ягона ҳамлагар таҳти рақами 9 Муҳаммадалӣ Азизбоев мебошад. Сармураббии даста чӣ гуна ки дар боло ишора кардем Алишер Полвонов, ана ҳамин чеҳрае ки шумо феълан рӯи экранҳои худ мебинед. Алишер Полвонов сармураббии дастаи Парвоз мебошад. Хуб, бозӣ шурӯъ мешавад дӯстони азиз бо ҳуҷуми футболбозони дастаи Рангон ва акнун идома меёбад ҳуҷуми футболбозони дастаи Парвоз. Албатта ки бозингарони дастаи Парвоз фишор меоранд дар назди дарвозаи Рангон дар хатти дар маркази майдон бозиро акнун идора мекунанд футболбозони дастаи Рангон. дар хатти дифоъ таваккал мекунанд як нав, чун се бозингари дастаи Парвоз дар назди дарвозаи Рангон қарор дорад ва тӯбрабои хеле олӣ аз ҷониби футболбозони дастаи Рангон ва ҳуҷуми навбатии бозингарони дастаи Парвоз мебинем. Партов ба дохили ҷаримагоҳ, вале партофти на он қадар хуб буд аз ҷониби футболбозони дастаи Парвоз, махсусан аз ҷониби Алинур Ниёзбеков. дар маркази майдон тӯбро бо худ мегирад Эҳсон Чалаев, бозингаре ки дар муқобили дастаи Душанбе хеле фаъол буд ва яке аз голҳои зебутарони ҳамун рақобатро маҳз Эҳсон Чалаев ба самар расонида буд. ва акнуни имрӯз дар муқобили дастаи зуртарини чемпионат оё Эҳсон Чалаев ягон коре карда метавонад ё не, мутаваҷҷеҳ мегардем. ҳуҷуми футболбозони дастаи Парвоз, партофти Ҷаҳонгир Алиев ба самти пеш, зарба мезанад Ҷаҳонгир Алиев ва дар миёни се нафар футболбозони дастаи Рангон бубинед ки чӣ гуна тӯбрабоӣ хеле хуб дошт. Эҳсон Чалаев, партофти ӯ ба Атамҷон Абдуллоев ва Атамҷон Абдуллоев барои ҳамдастаҳои худ аут кор мекунад дар минтақаи бозингарони дастаи Парвоз. Эҳсон Чалаев яке аз бозингарони хеле хуби дастаи Рангон ба ҳисоб меравад. дар бештари ҳамлаҳои дастаи Рангон дар рафти мавсим маълум гардид ки аз ҳамин бозингар оғоз мешавад ва дар ин ҷо Насрулло Кабиров ишора мекунад ки қоидаи бозиро вайрон кардаанд футболбозони дастаи Рангон, махсусан Давлатҷон Орзузода, капитани дастаи Рангон дар муқобили дифоъгари дастаи Парвоз ва акнун аз назди дарвозаи худ бозиро шурӯъ мекунанд бозингарони дастаи Парвоз. бозигузории онҳо Алинур Ниёзбеков тӯбро ба Ҷаҳонгир Алиев ва боз ҳам Ҷаҳонгир Алиев ҳамроҳ мешавад ба ҳамлаи дастаи бозингарони дастаи Парвоз. Мунир Давлатбеков, гузаришҳои хеле зебои футболбозони дастаи Парвоз аз канори чапи майдон ва монеа мегузорад дифоъгари дастаи Рангон. аз аут шурӯъ мекунанд бозингарони дастаи Парвоз ҳамлаи худро. тӯбрабои хеле хуб аз ҷониби футболбозони дастаи Рангон ва дар маркази майдон акнун имконият доштак капитани дастаи Рангон Давлатҷон Орзузода, вале партофти нодурусти ӯ ба он оварда расонид ки тӯбрабои футболбозони дастаи Парвозро бинем ва дар ниҳоят бозингарони дастаи Рангон дар маркази майдон Ҷаҳонгир Алиевро, на иштибоҳ кардам, Мунир Давлатбековро аз пой афтониданд. Алинур Ниёзбеков, гузариши ӯ партов ба дохили ҷаримагоҳ, фикр мекунам ин зарбаи мустақим буд. Муҳаммадҷон Ризомов, Муҳаммадҷон Ризомов, партофти ӯ нодуруст анҷом дода шуда. акун дар маркази майдон бозингарони дастаи Рангон ба пеш мегузаранд. аз аввали рақобат ҳоло ягон имконияти хатарнок дар назди дарвозаи ягон аз дастаҳо ба вуҷуд наомадааст. фақат ҳолати офсайд буд инҷо.
фақат чанде аз ҳуҷумҳои дастаи Парвозро дидем ки қариб буд ба дарвозаи дастаи Рангон наздик мешуданд, вале ягон фурсате ки ба гол наздик бошад ҳоло дар ин рақобат ба вуҷуд наомадааст. аз канори чапи майдон футболбозони дастаи Парвоз акнун ба пеш мегузаранд ва дар ин ҷо довар ишора мекунад ки бозингарони дастаи Рангон қоидаи бозиро вайрон карданд. қоидаи бозӣ бар муқобили Парвиз Иззатшоев вайрон карда шуд ва довар ишора мекунад ки зарбаи ҷаримавӣ бояд иҷро карда шавад аз ҷониби футболбозони дастаи Парвоз. аз аут шурӯъ мекунанд, бозиро аз аут шурӯъ мекунанд футболбозони дастаи Парвоз. Партов аз назди дарвозаи худ акнун ҳамларо ташкил мекунанд бозингарони дастаи Парвоз ва бубинед ки чӣ гуна партофти Ҷаҳонгир Алиевро Эҳсон Чалаев бо сар бармегардонад, вале ба қавле кирои баргардонидан ақаллан ҳамла идома меёфт. касе набуд ки тӯбро қабул кунад, фақат тӯб рафт ба дифоъгарони дастаи Парвоз расид. акнун тӯбравоӣ хеле хуб аз ҷониби футболбозони дастаи Рангон оҳиста оҳиста наздик мешаванд ба дарвозаи дастаи Парвоз. капитани дастаи Рангон Давлатҷон Орзузода ва зарба аз канори рости майдон. зарба нодуруст анҷом дода шуд ҷониби дарвозаи дастаи Парвоз. Давлатҷон Орзузода капитани дастаи Рангон имконияти хеле хуб аз масофаи дур мустақиман зарба задан дошт, аммо ба хулосае омад ки партоф анҷом диҳад ба ҷониби ҳамдастаи худ. тӯбравои хеле хуб аз ҷониби футболбозони дастаи Рангон Азимҷон Юнусзода буд ки чунин тӯбравоӣ кард ва иштибоҳи футболбозони дастаи Парвоз ва зарбаи навбатӣ ва чаро Орзузода Давлатҷон наметавонад ки баъди баргашт аз дасти дарвозабони дастаи Парвоз илова кунад зарбаи дигар. бубинед ки чӣ гуна ба замин меафтад дифоъгари дастаи Парвоз ва ҳамин гуна зарба анҷом дода мешавад, вале тӯб ба пои Орзузода Давлатҷон намерасад. вагарна имконияти хеле хуб буд, агар аввалин шуда ба тӯб Давлатҷон Орзузода мерасид ва мухлисони дастаи Рангон ҳам бо як садо Давлат мегӯянд, капитани худро дастгирӣ мекунанд. ҳуҷуми футболбозони дастаи Парвоз, вале бубинед ки чӣ гуна тӯбравоӣ мекунанд дифоъгари дастаи Рангон. Фирӯз Давлатов истеъдоди хеле хуб дорад. Фирӯз Давлатов махсусан дар канори чапи хатти дифоъи дастаи Рангон бозингари беҳтарин аст, бозингаре ки дар рафти мавсим иштибоҳии ӯро мо хеле каме андаркам мебинем. ҳуҷуми футболбозони дастаи Рангон Мунис Сайолимзода ва тӯбравои хеле олии ӯ ва зарбаи мустақим аз ҷониби Мунис Сайолимзода буд. ором аст Аҳлиддин Ҳабибуллоев ва ҳамдастаҳои худро ором мекунад. як ҷои нигаронӣ нест, ҳама вақеаҳои худро гиред, ором бошед ва бозиро идома диред. фирӯз Давлатов партофти ӯ ба самти пеш дар он ҷое ки Давлат буд. дар инҷо қоидаи бозӣ вайрон мешавад бар муқобили Ҷаҳонгир Алиев капитани дастаи Парвоз. ӯ ба замин меафтад ва довар ишора мекунад ки бар муқобили ӯ дар ана ҳамин ҳолат аз ҷониби футболбози рақами 8 дастаи Рангон Умедҷон Абдуллоев вайрон гардидааст. имконияти аввалин аз зарбаи ба қавле стандартӣ барои футболбозони дастаи меҳмон ва аллакай Муҳаммадалӣ Азизбоев дар дохили ҷаримагоҳ қарор дорад ва ин зарбаи хеле баланд буд аз ҷониби бозингари дастаи Парвоз Алинур Ниёзбеков.
توپ از میدان بیرون میشود دوستان عزیز. حمله بازیگران دسته رنگون در 10 دقیقه اول واقعا شایسته تحسین و آفرین است ولی گل نیست. مخصوصا امکانیت خیلی خوب رو از دست داد کاپیتان دسته. بعد یعنی که دروازه‌بان دسته پرواز توپ رو برگردانید و همچنین ضربه های مستقیم از جانب مونیس سیالیم زاده بود و حالا از جانب احسان چالایف یگان چیز غیر عادی رو ما ندیدیم. امیدها از این بازیگر خیلی زیاد است در این رقابت. بازیگر خیلی مویر خیلی چولک است احسان چالایف. پرتو با داخل جریمه گاه با اونجایی که دفاعگر دسته پرواز بود. فیروز دولتوف توپ رو اشتباه هم پرتو میکند با جانب بازیگران دسته پرواز میرود. جهانگیر علیف در میان دو نفر بازیگران دسته رنگون موفق نمیشود برای دریبلینگ انجام دادن. اتمجان عبداللهیف پرتافتی او با داخل جریمه گاه با اولین شده توپ با اهل‌الدین حبیب‌اللهیف میرسد. بازیگران دسته پرواز آرامانه بازی میکنند. اون تجربه که دسته مذکور دارد در موسم امساله با همه عیان است. آنها در قسمت اولی رقابت اندک آرامتر هستند، اندک به قول امکانیت یا به اصطلاح دیگر فار میدهند برای حریفان خود و بعدا نقشه های خود را عملی میسازند. جهانگیر علیف در میان 3 نفر فوتبال بازان دسته رنگون بود. ادامه می‌یابد هجوم فوتبال بازان دسته پرواز ولی توپ‌ربایی خیلی خوب از جانب بازیگران دسته رنگون رو ما دیدیم. احسان چالایف در میان 2 نفر بازیگران دسته پرواز موفق میشود. نه موفق نشد و حتی محمد جان ریزاموف رو با زمین افتانید. احسان چالایف در آن همین حالت از پشت پای با پای راستی بازیگر دسته پرواز پای خود را گذاشت و با زمین افتاد. محمد جان ریزاموف در قسمت اول در آنه که حالا فوتبال بازان دسته پرواز بگیم سرعت بلندی بازی را کسب نکردن، امکانیت دارن بازیگران دسته رنگون. در بازی گذشته هم در مقابل دسته دوشنبه در اول بازیگران دسته رنگون خیلی فعال بودند، خیلی هجوم‌های پای هم رو برام می‌موندن، از فارغ بالی بازیگران دسته دوشنبه استفاده می‌بردند ولی در قسمت دوم اشتباه خیلی زیاد از جانب بازیگران سرخپوش سر زده بود. این رو مخلصان دسته رنگون اثبات میکنند، یعنی که با من راضی شده میتوانند. دسته رنگون اگر از روی اون نتیجه که روی اون تجربه که بازی امسال گذاشت در موسم امسال بازی خود را اگر از روی اون بگیریم دسته است که در قسمت اول خیلی فعال است و باید از این چیز استفاده ثمراناک باید بود. اکنون هجوم فوتبال بازان دسته پرواز را متوجه میشویم. هجوم فوتبال بازان دسته رنگون در اینجا قاعده بازی ویران می شود بر مقابل بازیگر دسته پرواز و اولین کارت زرد از جیب نصرالله کبیروف بیرون می براید. این با اتهمجان عبداللهیف داده می شود. در آن همین حالت مبارزه برای توپ رو به دست آوردن و خیلی دغلانه رفتار میکند بر مقابل پرویز عزتشایف. اتهمجان عبداللهیف در دقیقه 14 دیدار علیه فوتبال بازان دسته رنگون کارت زرد میگیرند. با کمک نیاز دارد با کمک طبیبان. فوتبال باز دسته پرویز عزتشایف روی زمین خوابیده است و از این برمیآید که او آسیب جدی‌تر هم برداشت در وقتی رقابت برای به دست آوردن توپ.
акнун зарбаи ҷаримавӣ аз ҷониби футболбозони дастаи Рангон зада мешавад ва барои ин Сулаймон Собиров ба назди тӯб омад ва тӯбро ба дохили ҷаримагоҳ равон кард. Имконият пайдо мекунанд футболбозони дастаи Парвоз, махсусан Ҷаҳонгир Алиев ва партофти хеле зебо ба самти Алинур Ниёзбеков буд. Аммо Насрулло Кабиров садои уштаки худро баланд мекунад ва мегӯяд ки Алинур дар ҳолати нобозӣ қарор дошт, вале агар дар ин ҷо вар истифода бурда шавад чӣ? Агар вар мебуд, шояд довар сари ин қазия андаке фикр ҳам мекард. партов ба самти пеш, капитани дастаи Рангон Давлатҷон Орзузода бо сар тӯбро ба Аҳлиддин Ҳабибуллоев медиҳад. бештари ҳамлаҳои дастаи Рангон аз канори дасти рост ба роҳ монда мешавад. ҳоло дар он мавқеъе ки Эҳсон Чалаев бозӣ мекунад, ҳоло ягон ҳамлаи дастаи Рангон қариб ки ба роҳ монда нашудааст ва бояд сармураббӣ акнун ба қавле тарафи дасти чап, яъне ки канори дасти чапро ҳам мавриди санҷиш қарор бидиҳад. Парвиз Иззатшоев, партов ба дохили ҷаримагоҳ, вале тӯб аз майдон берун мешавад. инҷо баҳс мешавад барои рақобат бояд аз аут шурӯъ мешудааст. барои ҳамин баҳс кардан футболбозони ҳарду тараф акнун аз аут шурӯъ мекунанд бозиро футболбозони дастаи Рангон ва ин партоба ки на он қадар муваффақ буд аз ҷониби футболбозони дастаи Рангон. бозам аз аут шурӯъ мекунанд бозингарони дастаи Рангон. ҳоло имконият доранд бозингарони дастаи Рангон барои суръати бозиро баланд кардан, чунки дар курсии захиравии дастаи Рангон бозингароне ҳастанд ки метавонанд рафти рақобатро дигар намоянд ва инҷо иштибоҳи футболбози дастаи Парвоз буд, аммо аз он истифода бурда натавонистанд. 4 нафар футболбози Рангоне ки дар назди дарвозаи дастаи Парвоз қарор доштанд. дар курсии эҳтиётии дастаи Рангон Муҳаммадулло Водиев аст, бозингари хеле хуб, Комрон Холмуродов, Нуралӣ Ҳасанов, Муҳаммадҷон Раҳмонов ва чанд бозингароне ҳастанд ки дар сурати нокомиҳо метавонанд ки рафти бозиро дигар кунанд. дар чанд бозиҳо ин чиз баръало мушоҳида шуда буд. вақте ки бозингарони мазкур чӣ дар ҳайати асосӣ ва чӣ аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омадан рафти рақобатро дигар карда тавонистанд. акнун ҳуҷуми футболбозони дастаи Парвоз, ин партов ҷониби Ҷаҳонгир Алиев буд, аммо муваффақ нашуданд. Умедҷон Абдуллоев партофти ӯ номуваффақона ба пои бозингарони дастаи Парвоз меравад ва акнун ба ҳуҷум мегузаранд бозингарони дастаи Парвоз. Парвиз Иззатшоев гузариши ӯ вале муваффақ намешавад дар муқобили дифоъгари дастаи Рангон. акнун суръати дигар касб мекунад бозӣ ва Насрулло Кабиров рафти рақобатро манъ мекунад, чунки ӯ дар назди қазияи мазкур қарор дошт ва итминонаш комил аст ки бозингари дастаи Парвоз қоидаи бозиро вайрон кардааст. Мунис Сайолимзода ба пеш меравад. ҳунари истеъдоди хеле хуб дорад дар чунин ҳолатҳо барои ҳамларо идома додан. акнун Меҳрож Ниёзов, яке аз дифоъгарони номии дастаи Рангон, барои зарбаи ҷаримавиро задан омодагӣ дид ва партов кард дохили ҷаримагоҳ, аммо касе ба тӯб халал намерасонад. фақат 3 нафар футболбозони дастаи Парвоз тӯбро бо худ мегиранд. партов ба дохили ҷаримагоҳ ва ин зарбаи бо сар аз ҷониби Умедҷон Абдуллоев буд ки номуваффақона. Ҷаҳонгир Алиев партофти ӯ ба маркази
майдон ки дар он ҷо Алинур Ниёзбеков буд ва Давлат Орзузода дасти худро ба сифати эътироз боло бардошт ва Насрулло Кабиров ҳам садои уштаки худро баланд кард. Қоидаи бозӣ вайрон шудааст. Барои зарба задан Азимҷон Юнусзода омад. зарбаҳои қавӣ дорад дифоъгари дастаи Рангон, вале аз ин масофа оё ӯ ба чӣ хулоса меояд? Зарбаи мустақими ӯ чӣ натиҷае ба бор меорад ё не, вале ин ба девори сунъии дастаи Парвоз бар мехӯрад. Имконият ҳаст барои ҳуҷумро идома додан ва боз ҳам қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад аз ҷониби футболбозони дастаи Парвоз. бар муқобили Умедҷон Абдуллоев ба кӯмаки табибон эҳтиёҷ дорад. дар ана ҳамин ҳолат бархурд миёни Умедҷон Абдуллоев ва дифоъгари дастаи Парвоз буд. Алишер Полвонов акнун аз ҷои худ бармехезад барои ба низом даровардани ҳайати бозингарони худ ва барои зарба задан омодагӣ мебинам бозингарони дастаи Рангон. ҳам капитани даста барои зарба задан омодагӣ мебинад ва ҳам бозингари дигари дастаи Рангон. зарба зада мешавад ва ту ба тири дарвоза бармехӯрад ва ҳамчунин илова мекунад зарбаи бозингарони дастаи Рангонро бо ана ҳамин услуб. Эҳсон Чалаев буд агар хато накунам. Атамҷон Абдуллоев имкониятҳои хеле хубро аз даст дода истоданд бозингарони дастаи Рангон. агар футболбозони дастаи Рангон аз ҳамин имкониятҳои худ истифода бурда тавонанд, нуран ало нур мешавад барои мухлисони дастаи Рангон, чунки онҳо дар майдони худ қарор доранд. ҳуҷуми футболбозони дастаи Парвозро мебинем дар ҳолати нобозӣ қарор дошт. бозингари дастаи Парвоз барои ҳамин ба партофти Ҷаҳонгир Алиев он қадар аҳамияте надод. ҳоло ҳам бозӣ бигем таҳти идоракунии футболбозони дастаи Рангон ба пеш меравад. эҳсон Чалаев иштибоҳ мекунад чанд маротиба дар рафти рақобат ва эътирози ӯ дар нисбати оне ки аут ба фоидаи онҳо буд бефоида буд. идома меёбад ҳуҷуми футболбозони дастаи Парвоз ва партофти Ҷаҳонгир Алиев хеле олӣ буд, вале Парвиз Иззатшоев дар ана ҳамин ҳолат аз ана ҳамин мавқеи хуб гол зада наметавонад. Муҳаммадалӣ Азизбоев, манзарат ин Муҳаммадалӣ Азизбоев будааст дар назди дарвозабон интизори партофти Ҷаҳонгир Алиев, вале тӯбро вориди дарвоза ки ҳамагӣ ним метр ҳам ба қавле фосила набуд наметавонад ворид карда. футболбози рақами 11 дастаи Рангон Атамҷон Абдуллоев зарба мезанад, вале зарбаи ӯ болотар аз тири дарвоза берун аз майдон мешавад.
чӣ лозим аст вақте зарбаҳое ки аз масофаи дур ва медонӣ ки ба қавли бест суд ҳастанд, аммо аз ҳамин мавқеъҳои ноҷо зарба равон кардан, аз ин беҳтар аст ки ба ҳамдастаи худ ки дар назди ӯ қарор дошт пас бидиҳад ва тӯбрабоии хеле олӣ аз ҷониби футболбозони дастаи Рангон, капитани даста, ва идома медиҳанд ҳуҷуми худро футболбозони дастаи Рангон. Атамҷон Абдуллаев тӯбро ба канори рости майдон ва партов ба самти Эҳсон Чалаев ва оё муваффақ мешавад барои тӯбро дар майдон нигоҳ доштан, аммо Насрулло Кабиров ишора мекунад ки тӯб аз майдон берун шуда буд. Барои ҳамин садои уштаки худро баланд кард. ҳуҷуми футболбозони дастаи Рангон. Алинур Ниёзбеков наздик мешавад ба дарвоза ва пойғеҷи хеле олӣ аз ҷониби Фирӯз Давлатов буд. офарин ба дифоъгарони дастаи Рангон ки ҳамин гуна фурсатҳои хатарнокро аз байн мебаранд. мисле ки осеб бардоштааст дар ҳамин пойғеҷ Фирӯз Давлатов, дифоъгари дастаи Рангон, ва Ҳасан Сафаров тӯбро ба пеш ҳаво медиҳад. бозигузории футболбозони дастаи Парвоз, тӯбрабои хеле олӣ аз ҷониби Фирӯз Давлатов. эътирози ӯ бар ҳамдастаҳояш ки чаро ба мавқеи холӣ намегузаранд, бале ӯ дуруст ҳам мегӯяд. вақте ки тӯб дар пои ӯ аст, мавқеи пеши майдон хеле озод буд. бояд Эҳсон Чалаев ба мавқеи худ ё Давлат дарҳо ба мавқеи озод мегузашт. азимҷон Юнусзода партофти ӯ ба дохили ҷаримагоҳ ва имконияти хеле хуб барои зарба задан. Алидин Абибуллоев. партофти ӯ ба самти пеш. тӯбрабоии футболбозони дастаи Парвоз ва бозигузории хеле зебо. Ҷаҳонгир Алиев. гузариши хеле зебо аз ҷониби бозингарони дастаи Парвоз ва ин зарбаи мустақим аз ҷониби бозингари дастаи Парвоз буд. Фарух Каримов. дарвозабони дастаи Рангонро дастгирӣ мекунанд мухлисони минбар. тӯбрабоии хеле хуб аз ҷониби футболбози дастаи Парвоз. Мунир Давлатбеков дар маркази майдон тӯбро идора мекунанд бозингарони дастаи Парвоз. акнун дигар имкониятҳо камтар мешавад барои футболбозони дастаи Рангон, чунки аллакай мавқеъҳои худро муайян кардан бозингарони дастаи Парвоз бо услуби хуб бозигузории худро ба роҳ монданд. партофтҳои дақиқ ва рақобати арзанда аз ҷониби футболбозони дастаи Парвоз аст. боз ҳам идома медиҳанд ҳуҷуми худро футболбозони дастаи Парвоз. аммо вақте ки футболбози дастаи Рангон ба замин афтод, довари мусобиқа ба он ҳеҷ аҳамияте надод. вале маълум мешавад ки Фирӯз Давлатов осеб бардошта буд дар ана ҳамин бархӯрде ки бо Фарух Каримов дошт.
чӣ гуна аз имконияти худ истифода мебаранд футболбозони дастаи Рангон. бубинед ки ман гуфтам ку бояд онҳо дар қисмати аввали рақобат ҳамон имкониятҳое ки доранд бояд истифода бибаранд. дар ана ҳамин ҳолат зарбаи мустақим равон карда мешавад. ва бубинед чӣ гуна зарба равон мекунад ба кунҷи дарвозаи дастаи Парвоз. акнун ҳуҷуми футболбозони дастаи Парвозро мебинем. оё ба ду голи мизбонон метавонанд дар қисмати аввали дидор ҷавоб гардонида яку як бора ба ҳуҷумҳо гузаштанд ва яку як бора дар фосилаи на он қадар зиёд дар 2 дақиқа тавонистанд ки ба задани 2 гол даст ёбанд футболбозони дастаи Рангон дар назди дар пеши чашмони мухлисони худӣ. акнун ба қавле асабӣ мешаванд футболбозони дастаи Парвоз. ҳуҷуми онҳо бозигузори онҳо дар маркази майдон. Мунир Давлатбеков тӯбро ба ҳамдастаи худ ҳаво медиҳад ва имконияти хеле хуб барои зарба задан, аммо зарбаи бозингари дастаи Парвоз Парвиз Иззатшоевро бармегардонад. дарвозабони дастаи Рангон Ҳасан Сафаров. бубинед чӣ гуна имконияти худ барои партов кардан, чӣ гуна дар ҳолати хеле хуб қарор дошт бозингари дастаи Парвоз Муҳаммадалӣ Азизбоев, аммо ба ӯ партов намекунад Парвиз Иззатшоев ва акнун аз зарбаи кунҷӣ тӯбро ба бозӣ медарорад бозингари мазкур. партов ба дохили ҷаримагоҳ ва бартараф карда мешавад ин вазъият. ва довар чӣ ишора мекунад? довар ишора мекунад ки ҳолати нобозӣ буд. бале, эътирози мухлисони дастаи Рангон аз минбари майдон бефоида набуд. Орзузода Давлат ва баъдан Абдулло Азизов яку як бора ба дарвозаи дастаи Парвоз як голи задан дар фосилаи на он қадар вақти тӯлонӣ. ана ки дар чанд дақиқа тавонистанд ки 2 гол зананд ва дар фосилаи хеле кӯтоҳ ҳисоби бозиро 2-0 карданд. 2-0 дар бозии Рангон ва Парвоз бори дастаҳо. ин ҳисоби бигӯем мушкил аст барои баргаштан, махсусан барои дастаи Парвоз. сараввал Орзузода Давлат аз ин мавқеи хеле муносиб ба задани гол даст ёфт ва дере нагузашта аллакай Абдулло Азизов боз як голи дигар зам кард ба рафти рақобат.
ҳуҷуми футболбозони дастаи Парвозро дидем. ҳарчанд эътироз доранд ки ту ба дасти бозингари дастаи Рангон расидааст, аммо Насрулло Кабиров ба ин розӣ нест. Тӯбрабои хеле хуб аз ҷониби футболбозони дастаи Парвоз, аммо боз ҳам ин вазъиятро бартараф карданд футболбозони дастаи Рангон. Имконияти хеле хуби дигар барои капитани даста, муаллифи гол Давлатҷон Орзузода, ва довар ишора мекунад ки қоидаи бозӣ бар муқобили футболбози дастаи Парвоз вайрон карда шуд ва партофти Ҷаҳонгир Алиев ба самти Алинур Ниёзбеков буд. имконияти навбатӣ боз ҳам барои футболбозони дастаи Рангон аз зарбаи кунҷӣ. партоф анҷом дода мешавад ва ин вазъият бартараф мегардад. акнун аксулҳуҷуми футболбозони дастаи Парвозро мебинем. имконияти хеле хуб барои Алинур Ниёзбеков наздик мешавад ба дарвозаи дастаи Рангон. баргашт ва зарба мезанад партофти хеле хуб ба самти Парвиз Иззатшоев, аммо бозингари канори чапи дастаи Парвоз аз уҳдаи зарбаи мустақим ҷониби дарвозаи Рангон намебарояд. қоидаи бозӣ бар муқобили Давлатҷон Орзузода вайрон карда мешавад дар маркази майдон. аллакай мизбонон бо ҳисоби 2-0 бар муқобили Парвоз пешсаф ҳастанд. 1 дақиқаи дигар боқӣ мондааст то анҷоми вақти асосӣ ва футболбозони дастаи Рангон барои задани голи сеюм кӯшиш мекунанд. партоф ба самти дарвоза, чӣ гуна тӯбрабоӣ буд аз ҷониби футболбози умуман тӯб қабул кардан буд аз ҷониби футболбози дастаи Рангон, аз ҷониби Атамҷон Абдуллаев буд. توپ از پای بازیگر دسته رنگون از میدان بیرون شد. نه از پای فوتبالبازی دسته پرواز بود، مگر در اینجا نصرالله کبیرов اشاره میکند که کاپیتان دسته رنگون با کمک طبیبان نیاز دارد. بازیگر دسته پرواز سلیمان صابرов اعتراض دارد که کاپیتان دسته رنگون وقت را کشاله میدهد و داوری اساسی با رفتی رقابت با قسم اول دیدار 2 دقیقه دیگر زم میکند. ولی این زم کردن دقیقه الهوگی با فکرم فقط برای طبابت ارزوده دولتجان پسی سر میشود. انا میگویم از امکانیت‌های خود استفاده برندگار فوتبالبازان دسته رنگون واقعا در همه بازی‌های مرحله اول موسم امساله لیگ یکم چنین امکانیت‌ها داشتن فوتبالبازان دسته رنگون. در قسم اول اونها واقعا مثل
бигем оташ аланга мезананд ва доим ҳуҷумҳои пайҳамро баро мемонанд. дар назди дарвозаи ҳарифон ҳамавақт фурсатҳои хатарнокро ташкил медиҳанд, вале дар аксарияти ҳолат ба задани гол даст намеёбанд ва дар қисмати дуюм дастаи ҳариф аллакай услуби онҳоро меомӯзад ва бигӯем ки ғалаба мекунад. ба ҳамон истилоҳ мегӯянд ки агар назади мезананд, аз ҳамин услуб кор мегиранд ҳарифон дар муқобили дастаи рангон. Вале дар имрӯз дар ин бозӣ бозингарони дастаи рангон воқеан ҳамон имкониятҳои худро истифода бурда тавонистанд. дар маркази майдон футболбозони дастаи Парвоз, Маҳаммадҷон Ризомов партов ба самти рости майдон, ба он ҷое ки Алинур Ниёзбеков аст ва дар ин ҷо Алинур Ниёзбеков рӯи худро қабида мешинад ба сифати эътироз ва дар муқобили ӯ қоидаи бозӣ вайрон мешавад. дар ана ҳамин ҳолат аз ҷониби футболбози дастаи рангон қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад бар муқобили Алинур Ниёзбеков. охирин имконият аст ба фикрам барои футболбозони дастаи Парвоз. партов ба дохили ҷаримагон, ин партов ба самти дарвоза буд ва акнун аз зарбаи кунҷӣ як имконият дигар пайдо мекунанд. худи Алинур Ниёзбеков муаллифи ин зарба буд ва Ҳасан Сафаров онро бартараф кард ва барои ҳарифон як зарбаи кунҷӣ ҳадя намуд. акнун зарбаи кунҷиро мебинем ки ба чӣ анҷом меёбад. Парвиз Иззатшоев партов ба дохили ҷаримагоҳ, имконияти хеле хуб, вале барои чӣ? Барои чӣ бо сар не? дарвоза қариб ки 1 метрам фосила набуд. агар бо сар зарба мезад гапи дигар мешуд. дӯстони азиз, қисмати аввали дидор бо голи задаи Орзузода Давлатҷон ва ҳамчунин футболбози рақами 19 ин даста Абдулло Азизов бо ҳисоби 2-0 ба фоидаи дастаи рангон ба танаффус мераванд. пас аз чанд лаҳза бармегардем ва қисмати дуюми рақобатро тамошо мекунем. Каждый матч провал, молчу. 100 раз объясняю тебе. Сулаймон, туда не смотрите, они подают. Кричу вам, сзади. Вы все туда усмотрели. Ни одного центрального полузащитника тоже нету там. Двое стоят, спокойно забивают гол вам. Фарук, куда вы смотрите все? Вы 10 человек все на тот край побежали. Позор, блядь. На весь Таджикистан вас смотрит, как вы позорите. Тебе прям на блюдочке все сделали. На блюдочке все. На вот, подготовить, съесть его просто. Ты, блядь, как, блядь, что ты бомбасный, что ли? Сразу с лету пьешь, блядь.
Filtr alış meklum filtr. идома меёбад рақобати дастаҳои рангон манзарат ва парвози фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд. дӯстони азиз, аллакай дар оғози қисмати аввал аз ҷониби алишер полвонов дар ҳайати дастаи парвоз бозингарон иваз карда мешаванд. ба ҷои комилҷон ҷабборов ба майдон футболбози рақами 20 далер маҳатов мебарояд. футболбозе ки воқеан дар ҳайати дастаи парвоз ин мавсим дурахшиши алоҳида дошт. ёдрас мешавем ки дар қисмати аввали дидор футболбозони дастаи рангон баъди ҳуҷумҳои пайҳам тавонистанд ки ба задани 2 гол даст ёбанд. инҳо орзузода давлат як голи зебоеро бо сар дохили дарвозаи дастаи парвоз карда буд ва голи дуюмро абдулло азизов футболбози дигари дастаи рангон аз масофаи дур ба кунҷи дарвозаи дастаи парвоз равон карда буд. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба қисмати дуюми рақобат ки оё дастаи парвоз метавонад ба 2 голи дастаи рангон ҷавоби арзанда гардонад ва ё дастаи рангон ҳамоно идома медиҳад ҳуҷумҳои пайҳами худро. хуб, акнун эҳсон чалаев ба пеш мегузарад. дӯстони азиз, дар дохили ҷаримагоҳ партоф мекунад ба самти футболбози рақами 11 даста Атамҷон Абдуллаев, вале Атамҷон боз ҳам зарбаи номувофиқ равон мекунад ба ҷониби дарвозаи дастаи парвоз. дӯстони азиз, акнун таваҷҷӯҳ мекунем як бор дигар ба ҳайати дастаҳо ки имрӯз киҳо муқобили якдигар бозӣ доранд. сараввал оғоз мекунем аз ҳайати дастаи рангон. албатта ки дастаи мизбон дар ҳайати ин даста чунин бозингарон ба майдон омадаанд. дар хати дарвоза таҳти рақами 1 ҳасан сафаров, ҳимоятгарон абдулло ҳиматов рақами 4, азимҷон юнусзода рақами 77, меҳрож ниёзов рақами 23 ва фирӯз давлатов рақами 2. дар хати нимҳимоя абдулло азизов рақами 19, умедҷон абдуллаев рақами 8, Атҳамҷон Абдуллаев рақами 11, эҳсон чалаев рақами 21, мунис сайёлимзода рақами 22 ва давлатҷон орзода рақами 10. сармураббии даста чӣ гуна ки гуфтем ҳикматулло шарипов. дар ҳайати дастаи парвоз чунин бозингарон ба майдон омаданд. аҳлиддин ҳабибуллаев дарвозабон таҳти рақами 97 бозӣ мекунад. дар хати ҳимоя комилҷон ҷабборов бо рақами 5 бозӣ мекунад. сулаймон собиров рақами 2, хушбахт миров рақами 47 ва муҳаммадҷон ризомов рақами 33. дар хати нимҳимоя ин бозингарон ҳастанд. парвиз иззатшоев рақами 81, фаррух каримов рақами 15, капитани даста рақами 7 ҷаҳонгир алиев, мунир давлатбеков рақами 72, алинур ниёзбеков рақами 30 ва ягона ҳамлагар муҳаммадалӣ азизбоев рақами 9. ва чӣ гуна ки гуфтем аллакай аз майдон гирифта шуд бозингари рақами 5 ин даста комилҷон ҷабборов ва ба ҷои ӯ бозингари рақами 20 далер маҳатов ба майдон баромад. ҳуҷуми футболбозони дастаи рангон дар қисмати аввал хеле зиёд буд ва ниҳоят онҳо дар дақиқаҳои аз 25 то 30 тавонистанд ки ба задани 2 гол якбора даст ёбанд ва ҳоло ҳисоби бозӣ 2-0 дастаи рангон пешсаф аст. ва ҳуҷуми навбатии онҳоро мутаваҷҷеҳ мешавем. орзузода давлатҷон партов ба самти бозингари рақами 19 ин даста буд ва партов ба дохили ҷаримагоҳ аз ҷониби абдулло ҳиматов буд. абдулло азизов чеҳрае ки барои мо шумо нишон дода шуд муаллифи голи дуюми дастаи рангон мебошад ки аз берун аз хати ҷаримагоҳ ба кунҷи дарвозаи дастаи парвоз тӯбро равон карда буд. ин голи дуюми дастаи рангонро зада буд ва агар ҳамон гуна бозӣ кунанд дастаи рангон метавонанд ки дар ин рақобат ғалаба кунанд, вале дар ин ҷо қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад. дағал онҳо вайрон карда мешавад. ҳатто аз ҷониби эҳсон чалаев ва насрулло кабиров аз ҷайби худ корти зард мебарорад барои эҳсон чалаев футболбози дастаи рангон ва ин дуюмин корти зард барои футболбозони дастаи рангон ба ҳисоб меравад. бинед ки дар ана ҳамин ҳолат чӣ гуна пои
муҳаммаҷон ризомовро бо пои худ зарба мезанад эҳсон чалаев. корти дуюми зард барои футболбозони дастаи Рангон ва дар ин ҷо акнун наҷот медиҳад аз хавф дарвозаи худро Ҳасан Сафаров, дарвозабони дастаи Рангон. ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи Рангон. тӯб аз майдон берун намешавад, вале тӯбрабоии футболбози дастаи Парвозро дидем. акнун дастаи Парвоз ба ҳуҷум мегузарад. Ҷаҳонгир Алиев гузариши хеле зебои ӯ аз канори рости майдон акнун ҳуҷуми худро идома медиҳанд футболбозони дастаи Парвоз, вале Алинур Ниёзбеков барои идора кардани тӯб муваффақ намешавад. мубориза барои ба даст овардани тӯб. Фаррух Каримов буд тӯбро аз даст дод ва акнун ҳуҷуми футболбозони дастаи Рангонро мебинем, аммо ин партов ба самти номуайян равон карда шуд, ба он ҷое ки ягон футболбози дастаи Рангон қарор надошт. як нав акнун вақтро барои кашол додан ҳам ҳақ дорад Ҳасан Сафаров, чунки ҳисоби 2-0, ҳарчанд ки вақт хеле зиёд аст, қариб 40 дақиқаи дигар боқӣ мондааст то анҷоми вақти асосии қисмати дуюм, вале оҳиста оҳиста ба вақткашӣ шурӯъ мекунанд бозингарони дастаи Рангон. ҳуҷуми футболбозони дастаи Рангонро мутаваҷҷеҳ мешавем. тӯбрабоӣ хеле зебо аз ҷониби бозингари дастаи Рангон буд, аммо касе набуд ки онро дар дохили ҷаримагоҳ истифода бурда тавонад ва қариб буд бо фишор овардан футболбозони дастаи Рангон боз ҳам тӯбро соҳиб мешуданд. акнун ҳуҷуми футболбозони дастаи Парвозро мебинем. муҳаммадалӣ Азизбоев тӯбро аз даст медиҳад ва чӣ гуна бозӣ мекунад нимҳимоятгари дастаи Рангон Адҳамҷон Абдуллоев ва низо бо Фаррух бо Парвиз Иззатшоев буд ва корти сурх мегирад бозингари дастаи Рангон Адҳамҷон Абдуллоев. ӯ як корти зард дошт ва дуюмин корти зард барои ӯ аллакай ин ҷазои ниҳоӣ аст, корти сурх аст аз ҷониби Насрулло Кабиров. дар ан ҳамин ҳолат қоидаи бозиро Парвиз Иззатшоев вайрон кард ва барои рафтори ғайри варзишӣ фикр мекунам ягон сухани қабеҳе гуфт ӯ ба Парвиз Иззатшоев ва ҳамин тавр Насрулло Кабиров аз ҷайби худ корти сурх баровард. акнун 10 нафара идома медиҳанд бозингарони дастаи Рангон рақобатро дар ҳамин лаҳзаҳои ҳассос, дар ҷое ки 2-0 пешсаф ҳастанд. чӣ лозим буд гапи зиёд задан, чунки бозингарони дастаи Парвоз бозингарони касбӣ ҳастанд, метавонанд аз ин заифии дастаи Рангон воқеан истифода бурда тавонанд. акнун хеле мушкил мешавад барои бозингарони дастаи Рангон. сараввал ба Парвиз Иззатшоев корти зард нишон дод Насрулло Кабиров, вале барои рафтори ғайри варзишӣ корти зарди дуюм аз ҷайби ӯ берун шуд ва Адҳамҷон Абдуллоев нимҳимоятгари дастаи Рангон аз майдон гирифта гардид. акнун як нимҳимоятгар кам аст дар хати нимҳимояти дастаи Рангон ва ин барои онҳо андаке мушкилтар мешавад дар муқобили дифои хеле сахти дастаи Парвоз. партов ба самти чап ва дар ин ҷо имконият доранд футболбозони дастаи Парвоз, ҳамоно идома медиҳанд ҳуҷуми худро ва боз ҳам Парвиз Иззатшоев имконият дошт ки тӯбро ба дохили ҷаримагоҳ равон кунад, вале довар ишора мекунад ки ҳолати нобозӣ буд. дар ҳайати дастаи Парвоз бозингар иваз карда мешавад. ба ҷои футболбози рақами 9 Муҳаммадалӣ Азизбоев ба майдон Муҳсин Рустамзода ҳамлагари соҳибноми дастаи Парвоз ба майдон мебарояд. Муҳсин Рустамзода яке аз нишонзанҳои хеле хуб чӣ дар дастаи Парвоз, ҳатто дар
рӯйхати нишонзанҳои чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якум мавқеи хусса дорад. ин футболбоз воқеан истеъдоди хуби голзанӣ дорад ва аз ҳисоби ҳамон бузургҷуссагӣ бигӯем бо ҳамон ҷуссаи худ метавонад ки дар хатти ҳамла бозии хуб нишон диҳад. акнун шурӯъ мешавад партофтҳои кӯтоҳ ва услуби хозаи бозингарони дастаи парвоз ва агар ҳамон услуби анъанавӣ бошад партофтҳои диагонали бештар равон карда мешавад ба муҳсин рустамзода. Бояд ин чизро намояндаҳои дастаи рангон донанд, бояд аз ин чиз истифода бурда тавонанд. яъне ки пешгирӣ карда мешавад муҳсин рустамзодаро аз он партофтҳои диагонале ки ҷониби ӯ равон карда шавад. ҳуҷуми футболбозони дастаи рангон. давлат орзузода ба замин афтонида мешавад. қоидаи бозӣ бар муқобили ӯ вайрон шуд. дар маркази майдон акнун аз зарбаи ҷаримавӣ шурӯъ мекунанд бозингарони дастаи рангон. меҳрож ниёзов зарбаҳои хеле қавӣ дорад. яъне ки зарба зада метавонад он гунае ки ту ба дохили ҷаримагоҳи дастаи парвоз ба ҳамдастаи хеш рафта расад. вале агар ин чиз омад кунад партоф ба дохили ҷаримагоҳ, на ин партоф набуд, ин зарбаи мустақим буд ҷониби дарвозаи дастаи парвоз ки хеле дур аз дарвоза аз майдон берун шуд. дар маркази майдон бозингарони дастаи парвоз Мунир Давлатбеков, Ҷаҳонгир Алиев. вале тӯбрабои футболбозони дастаи рангонро бубинед. аз Ҷаҳонгир Алиев чӣ гуна тӯбро мегиранд. Эҳсон Чалаев, Меҳрож Ниёзов, Абдулло Ҳимматов. партов ба канои рости майдон ба самти Абдулло Азизов ва гузариши Абдулло Азизов хеле зебо буд аз ду бозингари дастаи парвоз. вале чӣ гуна имкониятро аз даст медиҳад Давлат Орзузода. капитани дастаи рангон, ду нафар футболбози дастаи рангон дар назди дарвоза дар мавқеи озод қарор доштанд. тӯбрабои хеле хуби Абдулло Азизов буд ва партофт ҳам мекунад ба самти капитани даста, аммо пои Давлат ба тӯб хуб намерасад. метавонист ҳисоб 3-0 шавад. ин гуна имконият бо 10 нафар хеле кам ба миён меояд, вале аз оне ки ба миён меояд аҳсан ба футболбозони дастаи рангон ки дар муқобили пурқувваттарин дастаи лига якум ва инак дар ҳайати дастаи парвоз бозингар иваз карда мешавад. ба ҷои Фаррух Каримов ба майдон Шараф Азизов мебарояд. акнун дар ҳайати дастаи парвоз зуд тағйиротҳо дида мешавад, чунки ҳисоб хеле ҷиддӣ аст. аз ин ҳисоб баромадан барои футболбозони дастаи парвоз хеле мушкил меафтад. ҳуҷуми футболбозони дастаи рангон. партов ба самти номуайян. бозам ҳуҷуми худро акнун идома медиҳанд футболбозони дастаи парвоз ва имконияти хеле хуб барои бозингари дастаи парвоз. истеъдоди хеле хуб дорад Абдулло Ҳимматов, дифоъгари дастаи рангон. акнун аз зарбаи кунҷӣ партов ба дохили ҷаримагоҳи рангон ва ин вазъият бартараф мешавад аз ҷониби футболбозони дастаи рангон. ва ин чӣ гуна партов буд вақте ки 3 нафар футболбоз дар назди ту қарор доранд. ва иштибоҳ буд қариб аз ҷониби футболбозони дастаи рангон, вале ин вазъият ҳам бартараф мешавад. акнун ҳуҷуми худро боз ҳам идома медиҳанд бозингарони рангон. Мунир Давлатбеков,
чарх мезанад дар гирди майдон. Ҷаҳонгир Алиев, гузариши ӯ. Ҷаҳонгир Алиев мавқеи озод меҷӯяд, вале ин зарба аз масофаи дур мустақиман ҷониби дарвозаи Рангон равон карда мешавад. Зарбае ки аз канори дарвоза аз майдон берун шуд. дар маркази майдон бозингари калидӣ, бозингари асосӣ ба ҳисоб меравад Ҷаҳонгир Алиев, чунки ҳамаи ҳуҷумҳои дастаи Парвоз дар бозии имрӯза қариб ки тавассути ӯ оғоз карда мешавад. ҳама ӯро нигоҳ мекунанд. Шараф Азизов бозингаре ки навакак ба майдон баромад, акнун аз канори чапи майдон ҳамчун нимуватгари ҳуҷумкор бозӣ мекунад ва имконияти навбатӣ барои футболбозони дастаи Рангон. ва бубинед ки чӣ гуна дар мавқеи озод қарор дошт бозингари дигари дастаи Рангон, вале партов иҷро карда нашуд. акнун вазъияти хеле хавфнок барои футболбозони дастаи Парвоз ва инак гол мешавад. дӯстони азиз, дар ниҳоят ба задани гол даст меёбанд бозингарони дастаи Парвоз. ин гол ба номи бозингаре ки аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омад, Далер Маҳатов, сабт карда мешавад. аз аксулҳуҷум истифода мебаранд бозингарони дастаи Парвоз. Ҷаҳонгир Алиев партофти головар мекунад дар ин ҳуҷум ва ба задани гол даст меёбад Далер Маҳатов. Муҳсин Рустамзода ҳам барои ба қавле мабодо наздик мешавад, аммо ин зарба худаш гол буд. аллакай гуфтам ки 10 нафар барои футболбозони дастаи Рангон мушкил аст дар муқобили дастаи пурқувваттарини чемпионат. партов ба дохили ҷаримагоҳи дастаи Рангон, қомати баланди Муҳсин Рустамзода. дастгирӣ мекунанд мухлисони дастаи Рангон вобаста аз оне ки Ҳасан Сафаров ба дарвозаи худ гол сар додааст. бозингарони 12-уми даста ё худ барои Рангон феълан мухлисон бозингарони 11-ум ҳастанд. онҳо аллакай як бозингар кам доранд. эҳсон Чалаев ба осонӣ тӯбро аз даст медиҳад. эҳсон дар ин рақобат қариб ки мо аз ҷониби эҳсон ягон амали ғайриоддӣ ё худ ягон чизе ки дар бозиҳои дигар эҳсос мешуд тамоман эҳсос накардем. партов ба самти пеш. Абдулло Азизов манзарат муаллифи голи дуюми дастаи Рангон. ҳуҷуми футболбозони дастаи Рангон хотима меёбад ва дар ин ҷо қоидаи бозӣ дағалона вайрон карда мешавад аз ҷониби бозингари дастаи Рангон Азимҷон Юнусзода бар муқобили Парвиз Иззатшоев. дар ан ҳамин ҳолат Азимҷон аз пироҳан ё худ аз гардани Парвиз Иззатшоев сахт меқапад ва ӯро боз медорад аз ҳуҷум. корти зард ҳам аз ҷайби Насрулло Кабиров берун мешавад ва партофти бозингарони дастаи Парвозро мебинем ба самти дарвоза. хеле хавфнокам буд. хавфнок буд барои он ки Шараф Азизов дар он ҷо қарор дошт. ӯ метавонист ба дарвозабон халал ворид намояд. фаъол шуданд бозингарони дастаи Парвоз дар қисмати дуюм. хеле фаъол шуданд, махсусан баъди гол, баъди он тағйиротое ки ба миён овард Алишер Полвонов. тактикаи бозӣ дастаи Парвоз тамоман дигар гардид. акнун тавассути Муҳсин Рустамзода бозӣ мекунанд. Ҷаҳонгир Алиев аз канори чапи майдон дар хати ҳамла бозӣ дорад, ҳарчанд ки ба ӯ Шараф Азизов ҳам кӯмак мекунад, аммо тактика ва схемаи бозӣ
дар дастаи парвоз акнун иваз гардид. ҳоланда ки барвақттар буд барои дастаи рангон дар хати нифор нишастан, бояд ҳуҷумҳои худро идома медоҳанд. 10 нафара онҳо чандин вазъиятҳои хатарнок дар назди дарвозаи парвоз доштанд. бояд ҳамон гуна идома медоданд ва тӯбрабои футболбозони дастаи парвоз. акнун ҳуҷуми дигари бозингарони дастаи парвозро мебинем. ҷаҳонгир алиев ба муҳсин рустамзода ва дифоъгарони дастаи рангон дар ин ҷо хеле хуб кор мекунанд. давлатбеков, ҷаҳонгир алиев. зарбаҳои ҷаҳонгир алиев имрӯз тамоман мисле ки имрӯз ҷаҳонгир ба худ монанд нест. зарбаҳои аз масофаи дури ӯ дар бозиҳои дигар хеле муваффақона ҷониби дарвоза мераванд. аммо имрӯз чанд зарбае ки аз масофаи дур зад, фақат аз болои дарвоза баландтар ё аз канори аз сутуни дарвоза дуртар аз майдон берун шуд. абдулло азизов партов ба самти эҳсон чалаев, аммо ту ба дифоъгари дастаи парвоз мерасад. кӯшиши хеле хуб аз ҷониби фирӯз давлатов буд ва тӯбрабои хеле олӣ аз ҷониби ӯ. эҳсон чалаев, давлат орзузода, давлат орзузода, партов ба самти пеш, ба самте ки абдулло азизов. аз зарбаи абдулло азизов аз масофаи дур. зарбаҳои хеле хуб дорад футболбози дастаи рангон абдулло азизов. аммо ин навбат зарбаи ӯ аз тири дарвоза болотар аз майдон берун шуд. ҳуҷуми футболбозони дастаи парвоз дар маркази майдон, ҳамлаи онҳо идома дорад. парвиз иззатшоев, абдулло азизов хеле хуб маҳкам кард сари роҳи парвиз иззатшоевро ва инак акнун футболбозони дастаи рангон ҳуҷуми худро идома медиҳанд ва тӯб аз майдон берун мешавад. аут ба фоидаи футболбозони дастаи парвоз аст. ҷаҳонгир алиев партофти ӯ ба самти пеш. далер махатов буд, аммо ҳасан сафаров пешдастӣ кард. пештар аз далер махатов тавонист ки тӯбро ба дасти худ бигирад. ин ҷо баҳс дар канори майдон ба хотири оне буд ки тӯб ба пои футболбози дастаи парвоз гӯё расида буд, аммо довар ишора кард ки аут ба нафи худи парвоз аст ва акнун имконияти навбатӣ барои футболбозони дастаи рангон. эҳсон чалаев кӯшиш мекунад барои тӯбро гирифтан, аммо дифоъгари дастаи парвоз барқасдона тӯбро аз майдон берун мекунад ва барои рангон иҷозат медиҳад ки аз зарбаи кунҷӣ рақобатро оғоз намоянд. барои партоф анҷом додан эҳсон чалаев ба кунҷи майдон меравад. ҳоло ҳам барои вақт кашол додан вақт ҳаст. эҳсон чалаев бояд ин корро накунад. партов ба дохили ҷаримагоҳ ва имконияти хеле хуб, аммо қомати баланди дифоъгари дастаи дифоъгар не гумонам парвиз иззатшоев буд ин вазъиятро бартараф кард. бале, парвиз иззатшоев. абдулло азизов тӯбро аз даст медиҳад ва боз ҳам тӯбрабоии ӯ. партов ба самти эҳсон чалаев. эҳсон хеле дар ин бозӣ фарқкунанда бозӣ мекунад. хеле заифтар бозӣ мекунад аз он бозиҳое ки дар рақобатҳои қаблӣ дошт. зарбае аз масофаи дур ва ин барои аҳлиддин ҳабибуллоев ягон хел мушкилӣ пеш намеорад. акнун ба худ меоянд футболбозони дастаи рангон. дар маркази майдон 5 нафар футболбоз қарор доранд ва барои қабул кардани тӯб кӯшиш мекунанд.
دقیقه 69 دیدار با دسته رنگون با حساب 2-1 با پیش می رود. اگر با همین نتیجه رقابت انجام یابد واقعا هنگامه می شود در جدول مسابقه. دسته موهیر دیگر شاید امکانیت ندهد به حریف خود. قاعده بازی از جانب علینور نیازبکوف ویران شده است. این را داور کناری دید و بیرقچه خود را بالا کرد. هجوم نوبتی فوتبال بازان دسته رنگان امکانیت هست و گزارش خیلی عالی از جانب بازیگر رقم 20 این دسته شریف جان منصور، ولی این وضعیت رو برطرف میکنن بازیگران دسته پرواز. تو با سمت عبدالله عزیزوف روان کرده شد و آوت است به فایده فوتبال بازان دسته رنگون. عبدالله همتوف پرتافتی او به داخل جریمه گو و وضعیت خیلی خطرناک در نزد دروازه اهل‌الدین حبیب الله. ضربه با سر زده کاپیتان دسته رنگون دولت ارزوزاده اندک خطرناک بود ولی برطرف شد. اکنون هجوم فوتبال بازان دسته پرواز رو میبینیم. آوت کار میکند برای دسته خود دلیر محتوف. علینور نیازبکوف برای انجام دادن ضربه کنجی با نزد توپ آمد و پرتاف انجام داد. اکنون با چی انجام یابد برطرف میکنند فوتبال بازان دسته رنگون. خود عبدالله عزیزوف اکنون برای گرفتن توپ کوشش میکند اما فیروز دولت منظرت سلیمان صابیروف این وضعیت رو برطرف کرد. جهانگیر علیف باید ضربه زند جانب دروازه اما 3 نفر دفاعگران دسته رنگون برای توپ رو از نزد پای او گرفتن کوشش کردن و موفق هم شدند. اکنون آوت به فایده فوتبال بازان دسته پرواز برطرف می شود این وضعیت. نصرالله کبیروف اشاره میکند که آوت به فایده فوتبال بازان دسته رنگون است. دولت ارزوزاده کاپیتان دسته رنگون مؤلف گل یکم این بازی و توپ را از دست میدن فوتبال بازان دسته رنگون. محسن رستمزاده با دروازه نزدیک می شود و این گل دوم دسته پرواز را محسن رستمزاده به هدف میرساند. دوستان عزیز حساب 2-2 می شود. محسن رستمزاده مؤلف گل دوم دسته پرواز. ببینید چگونه از اشتباه دسته رنگون استفاده میبرن فوتبال بازان دسته پرواز. در همین حالت جهانگیر علیف پرتوبک خیلی عالی انجام میدهد به سمت محسن رستمزاده و محسن هم خوب نشان میگیرد کنار چپی دروازه حسن سفرف رو. حساب 2-2 می شود دوستان عزیز. در قسمت دومی رقابت واقعا فوتبال بازان دسته پرواز از روی دلخواه نمود امورها از دسته رنگون برتری دارند. خیلی مشکل است برای رنگون 10 نفره بازی کردن و آنها اکنون 17 زیاده از 17 دقیقه دیگر وقت دارند تا غلبه که در قسم اول داشتن آن را برگردانند.
برای فوتبالبازان دسته پرواز اکنون آسان‌تر است با حمله گذاشتن، علاوه چون که از کرسی ذخیروی اون بازیگران با میدان برآمدند که بیشتر از هیئت اساسی با میدان برآمدند. اکنون نیروی تازه جمع شد. گزارش پرویز عزت‌شاه و توپ از میدان بیرون می‌شود. آوت به فایده فوتبالبازان دسته رنگان است. عبدالله عزیزوف توپ را از میدان بیرون میکند و آوت به فایده فوتبالبازان دسته پرواز می‌شود. کمتر از 15 دقیقه دیگر باقی مانده است تا انجام وقت اساسی و همینک باز محسن رستم‌زاده با دروازه دسته رنگون نزدیک می شود و ضربه او قریب مانده بود به توری دروازه درآید. انا تاثیر یک بازیگر همین ضربه اندکی به پای رستم خوب نرسید و ببینید که بعدی به میدان آمدن محسن رستم‌زاده خط حمله دسته پرواز چگونه می شود. هجوم فوتبالبازان دسته رنگون و این ضربه عبدالله عزیزوف از مسافه دور بود. ضربه خیلی به قول آسان برای برگردانیدن برای دروازه‌بان و میشد که 3 نفر بازیگر دیگر دسته رنگون در نزد او قرار داشتند. میشد که توسط بازیگزاری به دروازه او نزدیک میشدند، ولی از مسافه دور ضربه زدن و این هم چنین ضربه زدن در همین وقتی بگویم در همین لحظه نازک اونقدر لازم نبود. دولت ارزوزاده، عبدالله همتوف، عبدالله عزیزوف، گزارش او پرتافت او به سمت احسان چالایف، ولی قامت احسان چالایف نمیرسد برای چنین ضربه ها رو زدن و قاعده بازی از جانب احسان ویران کرده می شود. عکس الهجوم فوتبالبازان دسته پرواز رو میبینیم. از حساب عکس الهجوم این روز خیلی موفقند بازیگران دسته پرواز. خوشوقت میروف پرتاب به سمت منیر دولتبک بود و منیر توپ را به مرکز میدان هوا میدهد و پرتافت نوبتی باز هم جانب محسن رستم‌زاده. چرا برای دفاعگران دسته رنگان درس نمی شود همین گزارش های محسن رستم‌زاده؟ باید موقع درست رو اشغال کرد در مقابل او، چون که این بزرگجوسه است و اون میتواند که از میان 2 نفر با آسانی گذرد. از این خاطر اندک با فاصله دورتر از عقیب که از قفای فوتبال بازی مذکور میستی در چنین حالت ها. اکنون هجوم فوتبالبازان دسته پرواز را میبینیم ولی توپ را زود از دست میدهند بازیگران پرواز و گزارش های خیلی خوب از جانب عظیمجان یونس‌زاده بود. حالا هم ادامه دارد گزارش های این فوتبال باز و توپ را صاحب میشوند بازیگران دسته پرواز. سلیمان صابیروف پرتاب به سمت بازیگر دسته پرواز شرف عزیزوف. گزارش او تو با پای سودیا بر میخورد، منظرت تو با پای دوار بر میخورد و اکنون از نزد او بازی آغاز میشود. پرویز عزت‌شاه پرتاب به سمت پیش به اونجایی که محسن رستم‌زاده است و دیگر اکنون جهانگیر علیف همچون حمله‌گر از کنار چپ میدان بازی میکند. نیمه میادگر هجومکار اساساً، چون که اسلوب بازیگزاری دسته پرواز همین گونه است. یک حمله‌گر و 5 نفر دیگر نیمه میادگر هجومکار. احسان چالایف پرتاب به سمت عبدالله عزیزوف.
ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи Парвоз. Мунир Давлатбеков, Парвиз Иззатшоев. ҳуҷуми дуввум меёбад. Ҷаҳонгир Алиев ба Шараф партов мекунад. Зарбаи Шарафро ҳамагон интизор ҳастанд. Зарба мезанад. Ба ин зарбаи Шараф Азизов гол мешавад. дӯстони азиз, голи севуми дастаи Парвоз ва камбеки боварнокарданӣ аз ҷониби футболбозони дастаи Парвози фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд. ҷаҳонгир Алиев партов мекунад ба Шараф Азизов ва гузариши Шараф Азизов дар дохили ҷаримагоҳ аз ду нафар ва аз мавқеи озод зарба мезанад ба кунҷи дарвозаи Ҳасан Сафаров. голи хеле зебо аз ҷониби бозингари рақами 10 дастаи Парвоз Шараф Азизов. офарин. ҷаҳонгир Алиев ба кӯмаки табибон ниёз дорад. дар қисмати дуюми дидор яку як бора ба худ мебиён футболбозони дастаи Парвоз ва як камбеки боварнокарданиро ба роҳ мемонанд. дастаи рангон баъди 10 нафара шуданд. дигар имкони бозӣ карданро аз даст доданд. албатта имкониятҳои худро аз даст доданд. дар ҳайати дастаи Парвоз акнун боз бозингар иваз карда мешавад. ба ҷои капитани даста Ҷаҳонгир Алиев ки бо сабаби осеб аз майдон берун шуд, Аббос Андалибов ба майдон баромад. барои баробар кардани ҳисоб бозингарони рангон имконият доранд, ҳарчанд нерӯи тоза дар ҳайати дастаи Парвоз хеле зиёд аст. тӯбрабоии хуб аз ҷониби футболбозони дастаи рангон. ҳуҷумро идома медиҳад Абдулло Ҳимматов. Абдулло Азизов дар мавқеи хеле дуртар қарор дорад аз тӯб. Парвиз Иззатшоев партофти ӯ ба самти Муҳсин Рустамзода, вале касе нест ки ба ӯ кӯмак намояд. партов ба самти Эҳсон Чалаев. партофтои диагоналӣ аз ҷониби Меҳрож Ниёзов бисёртар ба самти Эҳсон Чалаев равон карда мешавад, вале муваффақ намешаванд. Парвиз Иззатшоев тӯбро ба Шараф Азизов медиҳад. дар маркази майдон акнун рафти рақобатро идора мекунанд бозингарони дастаи Парвоз. Аббос Андалибов, Мунир Давлатбеков, Алинур Ниёзбеков аз масофаи дур зарба мезанад. Алинур ва Шараф Азизов боз ҳам кӯшиш мекунад ки ин ҳуҷумро идома бидиҳад. гузариши хеле зебо аз ҷониби ӯ ва ба ӯ монеа мешавад Абдулло Ҳимматов. акнун дар ҳайати дастаи рангон бозингарон иваз карда мешавад. ба ҷои Мунис Сайолимзода ба майдон Субҳон Ҷумазода мебарояд. ва ба ҷои Абдулло Азизов ба майдон Нуралӣ Ҳасанов мебарояд. ҳамчунин футболбози рақами 3 ин даста омодагӣ мебинад барои ба майдон баромадан. Комрон Холмуродов. ӯ киро иваз мекарда бошад? ба ҷои Абдулло Азизов гуфтем ки бозингари дигар омад ва ба ҷои Ҳимматов, ба ҷои Абдулло Ҳимматов ба майдон Комрон Холмуродов мебарояд. ва бозингари дастаи дигари рангон яку як бора 4 тағйирот дар ҳайати дастаи рангон.
ба ҷои футболбози рақами 21 эҳсон чалаев ба майдон маҳмадулло водиев рақами 55 мебарояд. Як бора 4 тағйирот дар ҳайати дастаи рангон ва мебинем ки ин ба чӣ анҷом меёбад. акнун ба ҳуҷум мегузаранд футболбозони дастаи рангон. ҳуҷуми хеле хуб аз ҷониби бозингарони дастаи рангон, вале дар ниҳоят боз ҳам тӯбрабоии хуб доранд бозингарони дастаи парвоз. акнун бо нерӯи тоза бояд ба ҳуҷумҳо пайваст шаванд он футболбозоне ки аз ҳайати захиравӣ ба майдон баромаданд. маҳмадулло водиев, комрон холмуродов, субҳон ҷумазода, нуралӣ ҳасанов. он бозигароне ки навакак аз курсии эҳтиётии футболбозони дастаи рангон аз ҷой бархостанд. партофти муҳсин рустамзода ба ҷониби шараф ва зарбаи хеле қавӣ аз ҷониби футболбозони дастаи парвоз. як бора 3 зарба мезанад ҷониби дарвоза. ҳам шараф азизов ва ҳам муҳсин рустамзода. бубинед ки чӣ гуна гузаришҳои хуб дорад шараф азизов ва ҳамин зарбаи муҳсин рустамзода ба бадани футболбози рақами 20 дастаи рангон шарифҷони мансур бармехӯрад ва ин вазъият бартараф мешавад. акнун аз зарбаи кунҷӣ боз ҳам имконият доранд бозингарони дастаи парвоз. алинур ниёзбеков партофти ӯ ба самти дарвоза, вале тӯб аз майдон берун мешавад. سه دقیقه دیگر باقی مونده است تا انجام وقت اساسی قسمت دومی رقابت. همون فوتبالبازان دسته پرواز هجوم‌های خود را ادامه میدهند. علینور نیازبکov توپ را از دست میدهند بازیگران دسته پرواز و اکنون به هجوم میگذارند و توپ به دست فوتبالباز دسته پرواز به خوشوقت میروف رسیده است، ولی داور اعتراض بازیگران دسته رنگون را چگونه قبول میکنه. حالا هجوم فوتبالبازان دسته رنگون ادامه دارد و ضربه خیلی سخت نه به توپ بلکه به پای فوتبالباز دسته پرواز از جانب دولتجان آرزوزاده به پای عباس اندلیبوف. خیلی ضربه سخت بود، خیلی ضربه سخت بود و نصرالله کبیروف در نزد این واقعه قرار داشت و در حال رفتی رقابت رو منع کرد و گفت که قاعده بازی ویران شده است بر مقابل بازیگر دسته پرواز. چند ثانیه دیگر، چند دقیقه دیگر اصلا قریب کمتر از 2 دقیقه دیگر باقی مونده است تا انجام وقت اساسی قسمت دوم رقابت دسته‌های رنگون و پرواز. بازی به قول بریدگی را از دست دادند فوتبالبازان دسته رنگون و این بعدی اون به میون اومد که ادهمجان عبداللهیف کارت سرخ گرفت و فوتبالبازان دسته رنگون در میدان 10 نفر موندند. این امکانیت خیلی خوب، این مسافه، این فاصله خیلی خوب به میون میآورد برای فوتبالبازان دسته پرواز. وقتی که 1 نفر کم بازی میکنند حریفان، این علاقه برای بازیگران کسبی یک با اصطلاح کازر است. علیدین حبیباللهیف برای توپ را به بازی در آوردند. آمودگی می‌بیند
ва мухлисони дастаи рангон мисле ки як аз як кунҷи майдон ба қавле мегрезанд. аббос андалибов буд дӯстони азиз, он нафаре ки навак як осе бардошт, яъне ки зарбаи сахт хӯрд аз пои бозингари дастаи рангон. имконияти навбатӣ бозам барои футболбозони дастаи Парвоз ва бубинед ки чӣ гуна имкониятро аз даст медиҳанд. вале Насрулло Кабиров иддао дорад ки инҷо ҳолати нобозӣ ба қайд гирифта шудааст. дар ана ҳамин ҳолат вақте ки Шараф Азизов ба пеш гузашт, дар ин ҳолат қоидаи бозӣ ба ҷурми офсайд рафти рақобат манъ карда шуд. ҷурми футболбозони дастаи рангон вале ба осонӣ тӯбро аз даст медиҳанд. 5 дақиқаи дигар илова карда мешавад ба вақти асосии қисмати дуюми рақобат. ҳисоб 3-2 ба фоидаи дастаи Парвоз ва дастаи Парвоз дар ҳоли баргаштан ба мавқеи аввали ҷадвали мусобиқа ва ҳамин гуна ҷамъбаст кардани марҳилаи аввали мавсими Лигаи Якуми Тоҷикистон мебошад. баъдан равзанаи трансферӣ сар мешавад. оё дастаҳо ягон трансферҳои нав анҷом медиҳанд ё не? дар барномаи махсуси телевизиони варзиш барои шумо ин чизро зуд маълумот хоҳем дод. ва ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи рангон, Нуралӣ Ҳасанов партофти ӯ ба дохили ҷаримагоҳ. ҳамларо идома медиҳанд бозингарони дастаи рангон. Комрон Холмуродов партофти ӯ ба самти Меҳрож Ниёзбеков ва зарбаи Меҳрож Ниёзбеков аз болои дарвоза аз майдон берун мешавад. нерӯи тоза он футболбозоне ки аз курсии эҳтиётӣ дастаи рангон ба майдон баромаданд. баъди баромаданашон аллакай сеюмин маротиба аст ки ба назди дарвозаи Парвоз наздик мешаванд ва ҳамин гуна мухлисонро, минбари мухлисонро ба ларза медароранд. аммо натиҷа нест. натиҷа Алинур Ниёзбеков аз канори рости майдон ва боз ҳам тӯбро бо худ мегирад футболбози дастаи Парвоз. на, ин Алинур Ниёзбеков нест, ин Далер Маҳатов аст. дӯстони азиз, муаллиф яке аз голҳои дастаи Парвоз. ҳуҷуми футболбозони дастаи рангон, вале Парвиз Иззатшоев ин ҳуҷумро боз медорад. Нуралӣ Ҳасанов партофти ӯ ба самти бозингари рақами 3 даста Комрон Холмуродов. бозам идома меёбад ҳуҷуми футболбозони дастаи рангон ва имконият ба вуҷуд меоранд барои якдигар. Комрон ба самти пеш тӯбро ҳаво медиҳад, вале ин гуна зарбаҳоро Ҳасан Сафаров хеле хуб баргардонда метавонад. аз ҳамин гуна масофаи дур зарба мезанад Муҳсин Рустамзода. аз дур шудани дарвозабон истифода бурда, вале дарвозабон зуд ба мавқеи худ баргашт. имконияти навбатӣ барои Шараф Азизов аз канори чапи майдон. гузариш мекунад, кӯшиши гузариш мекунад аз футболбози дастаи рангон, вале вақтро кашол медиҳад. дигар вақт хеле кам мондааст. хуб дӯстони азиз, дар қисмати аввали дидор футболбозони дастаи рангон ба задани 2 гол даст ёфтанд. Давлат Орзузода ва Абдулло Азизов 2 гол заданд ва дигар ҳамин хел голзании футболбозони дастаи рангон хотима ёфту. навбати бозингарони дастаи Парвоз шуд.
муҳсин рустамзода ба задани гол даст ёфт. шараф азизов гол зад. ва ҳамин тавр футболбозони дастаи Парвоз бо ҳисоби 3-2 дар ҳисоб пешсаф ҳастанд. ҳуҷуми футболбозони дастаи Рангон дар сонияҳои охир аз канори рости майдон Нуралӣ Ҳасанов партофти ӯ ва ту ба пои Парвиз Иззатшоев расида аз майдон берун мешавад ва ин шояд охирин имконият барои бозингарони дастаи Рангон бошад. Нуралӣ Ҳасанов партофти ӯ ба дохили ҷарима гол ва зарба мезанад бо сар футболбози рақами 77 дастаи Рангон Азинҷон Юнусзода, вале туп ҳатто ба самти дарвоза намеравад ва кӯшиш мекунад бозингари дигари дастаи Рангон, капитани даста Давлат Орзузода, вале охирин имкониятам мисле ки аз даст рафт. Бале дӯстони азиз, дар даври 12 чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум дар бозии охирини ин давр дастаи Рангон аз дастаи Парвоз дар майдони худ бо ҳисоби 3-2 шикаст мехӯрад ва дастаи Парвоз ба мавқеи аввали ҷадвали мусобиқаи Лигаи Якум пеш аз таваққуф, пеш аз танаффуси равзанаи трансфери тобистона мебарояд. Фирдавси хурсани рақобатро барои шумо шаҳру тавзеҳ додам. То рақобатҳои дигар шоду пирӯз бошед.